костюми вампир, аҷуза кампир ва ё гурбаи ҷангалӣ. меҳрангез як сокини шаҳри Душанбе ҳоло аз ин се либоси хоси ҷашни Ҳеллоуин якеашро бояд интихоб кунад. аммо ба ҷуз аз масъалаи интихоби либос, пеши меҳрангез як интихоби сахти дигаре низ ҳаст, ки оё ба ин ҷашн равад ва ё на. ҷашн рӯзи 28 октябр таҷлил мешавад ва ӯ бисёр мехоҳад дар он ширкат кунад ва ҳамроҳи дӯстонаш шаби пуршӯре дошта бошад. аммо аз он нигарон аст, ки мабодо кормандони полис омада дар нимаи Ҳеллоуин базми онҳоро манъ кунанд. меҳрангез мегӯяд: ин як хусандӣ аст барои ҷавонон, барои давлат пешрафта истодааст, замона алиф шуда истодааст ва ҷавонон ин чизро талаб мекунанд. ин чиз аз Амрико ба мо омадааст, валекин ҷавонони мо инро қабул карданд. дар ҳоле ки меҳрангез дар дуроҳаи интихоби рафтан ва ё нарафтан ба ҷашни Ҳеллоуин қарор дорад, чанде аз марказҳои дилхушӣ дар Душанбе эълон доданд, ки барои таҷлилкунандагони ҷашни Ҳеллоуин барномаи вижа таҳия карданд. дар пойтахти кишвар то айни замон марказҳои дилхушии Royal Pub, London Pub Душанбе, кафе Джинс ва чандаи дигар ҳаводорони ҷашнро ба таҷлили ин ид даъват карданд. дар шаҳрҳои Хуҷанд ва Қурғонтепа низ бархе марказҳои дилхушӣ барои таҷлили Ҳеллоуин омода мешаванд. London Pub Душанбе яке аз марказҳои дилхушӣ аст, ки барои ҳаводорони Ҳеллоуин ҷашни вежа омода кардааст. яке аз масъулони ин марказ дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт: мардакҳо барои мардҳо 20 сомон ака вақти столига мешинем, 20 сомон барои ҳамун шоу программа мекунем, барои ҳамун мезанам. даромад ҳамаш бесум. фақат аз тарафи падарка хоҳем дар ҳамин ҷамъ одам дорем мебием, пешай даромадам мекаша, барои духтаро бесум ака. дар ин марказ гуфтанд шарти ширкат дар ин ҷашн ин аст, ки ширкатдорон бо либос ва ранггубори хоси Ҳеллоуин ҳозир шаванд ва ё дар даромадгоҳи маркази дилхушӣ аз хизмати рассоми ниқобҳои хос ин ҷашн истифода кунанд. дар ҳоле ки марказҳои дилхушии ҳаводорони Ҳеллоуинро барои таҷлили пуршӯру шавқи он фаро мехонанд, вазорату идораҳои давлатӣ мегӯянд баргузоркунандагони ин ҷашн аз онҳо ягон иҷоза нагирифтанд ва кормандони милиса ҳақ доранд баргузории онро манъ кунанд. дар ду ниҳоди давлатӣ, вазорати фарҳанг ва кумитаи ҷавонон ва варзиш дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки ташкилкунандагони ин ҷашн аз онҳо иҷозат нагирифтанд. Қурбон Ғуломзода, раҳбари раёсати рушди муассисаҳои фарҳангии фароғатӣ ва ҳунарҳои мардумии вазорати фарҳанг дар суҳбат бо Радиои Озодӣ дар ин робита гуфт: ман дар Америка будам, ин Ҳеллоуин ва ё дар рӯзҳои ид чун ин чиза истифода мебаранд. нест, ягон иҷозат нест, вазорат ҳам нисбати ин ягон маълумот ҳам надорад. ин масъули вазорат гуфт, чун ин ҷашнро аксаран ҷавонон таҷлил мекунанд, масъули татбиқи сиёсати ҷавонон дар ҷумҳурии кумитаи ҷавонон ва варзиш аст. Шаҳзод Раҳимов, раҳбари раёсати сиёсати ҷавонони ин кумита дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, аз онҳо ҳам касе дар мавриди таҷлил кардани Ҳеллоуин иҷозат напурсидааст. ӯ гуфт: охир мо доим дар ҳамаи мулоқотҳо мегӯем, ки фарҳанги миллиро тарғиб кардан дар кор, чизе ки ба фарҳанги мо хос нест, аю парҳезӣ кардан дар кор. мо ҳам тавсиёт дорем, ҷавононам хеле тавсия метиҳем. яъне ки пайравӣ кардан аз фарҳанги миллии хеш, муаррифӣ сохтани фарҳанги миллии хеш дар расаи байналмилалӣ, ҷонибдорӣ кардан аз қонунҳои санадҳои танзимкунандаи кишвар. Раҳимов афзуд, ниҳодҳои зертобии ин кумита ҳоло баргузоркунандагони ин ҷашнро пайдо ва суол карданиянд, ки дар кадом асос онро баргузор карданиянд. ин дар ҳоле аст, ки таҷлили ин идро аксар ҷавонон як ҳаққи инсонии худ меҳисобанд ва мегӯянд вақте инсон коре хилофи қонун накард ва ба касе осеб нарасонд, мақомот наметавонанд монеи шодиву хурсандии онҳо шаванд. ҷашни Ҳеллоуин дар ҷомеаи Тоҷикистон дар баробари тарафдорон мухолифони зиёде низ дорад. рӯҳониёни тоҷик ва қисме аз қишри муҳофизакори ҷомеа ин иди аслан ғарбиро мухолиф ба расму оинҳои миллии суннатӣ медонанд ва аз он нигаронӣ мекунанд, ки оҳиста оҳиста ин ҷашн метавонад тавсея ёбад ва ҷавонон ба ҷашну маросимҳои бегона рӯ биёранд. Ҳеллоуин як ҷашни қадимаи мардуми англисзабон аст, ки дар остонаи иди арвоҳи муқаддас дар охири моҳи октябру оғози ноябр таҷлил мешавад. муҳимтарин унсури ҷашни ин аст, ки ширкатдорони он шомгоҳон либосҳои ваҳмангези мухталиф мепӯшанд ва шодиву хурсандӣ мекунанд. кадуи рангуборшуда ҳамроҳ бо шамъи фурӯзон яке аз рамзи дигари ин ид шумурда мешавад. ҳикмати идро дар дур кардани арвоҳи бад ва арҷ гузоштан ба зиндагиву хушиву хурсандӣ медонанд.
مقامات در تاجیکستان در مورد تجلیل جشن‌هایی که به گفته آنها خاص ارزش‌های ملی نیست چندان نظر خوب ندارند و از این خاطر به تجلیل اختیاری جشن‌ها در محفل‌های تفریحی گاه حساسیت نشان می‌دهند. سال 2014 هم کارمندان پلیس شهر دوشنبه مانع تجلیل این جشن در مرکز دلخوشی پورت سعید شده همه جوانان را پراکنده کردند. ماه می سال گذشته یک گروه جوانانی که پس از تجلیل جشن هندی رنگ‌های هولی از ورزشگاه سپارتاک بیرون می‌شدند از سوی کارمندان پلیس بازداشت گردیدند. سبب این بازداشت را وزارت کارهای داخله ویران کردن ترتیبات جمعیتی با سر و لباس و روی رنگ کرده شده گفته بود.